салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. дар навори имрӯза оиди эндометрии тунук ё ин ки оддӣ ва фаҳмотар карда гӯем тонки эндометри сабабҳои пайдоиши он дар кадом ҳолатҳо дида мешавад ва тонки эндометри ба кадом ҳолатҳо оварда мерасонад, мехостам ба шумо каме маълумот диҳам. чун ҳар вақта пеш аз оне ки наворро сар кунам, мехостам якчанд хоҳишҳо ва муроҷиатҳои худро ба шумо бигӯям. дӯстони азиз, ман миннатдорам ки шумо канали моро тамошо мекунед ва обуна мешавед. ин аз он шаҳодат медиҳад ки канали мо ба шумо писанд аст. миннатдорам аз шумо ки дастгирӣ мекунед канали моро. агар баъди ҳамин суханҳо шумо фикр кунед ки духтур дағалона суҳбат мекунад ва високомерне аст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки суханҳои дағалонаи худро, фикрҳо, ақидаҳои безеби худро барои худатон монед. чунки шахсоне ки аз аввал дар канали мо обуна ҳастанд, ман аллакай якчанд маротиба гуфтагӣ ҳастам ва боз такрор мекунам ки духтур аз ягонатаи шумо қарздор нест ки 24 соат дар ватсап шинаду танҳо ба саволҳои шумо ҷавоб гардонад. ман миллионер нестам ки дар ягон клиникаи шахсӣ кор кунаму графики худамро дошта бошаму кай ки хоҳам ба кор равам ва фақат дар ватсап шишта танҳо савол ҷавоб кунам. ман духтури оддӣ ки дар беморхонаи давлатӣ кор мекунам ва ин беморхона қонунҳои худро дорад ва инчунин ҳар як хона низ қонуну қоидаҳои худро дорад. мисоли оддӣ, масалан шумо занҳое ки тамошо мекунед канали моро, як бор 24 соат дар ватсап шинед, фақат телефон кати суҳбат кунед, хонаводаи шумо ба ин кори шумо розигӣ медиҳанд ё не? ба ҳамин савол як бор ҷавоб диҳед. шумо занҳои шавҳардор соати 12, 1, 2, 3 шаб дар ватсап шинед, дар ватсап суҳбат кунед. шавҳаратон ба ин рафтори шумо чӣ гуна ҷавоб медиҳад? як бор пеш аз оне ки ба духтур суханҳои қабеҳи худро, дили сиёҳи худро холӣ кардан, як бор ҳамин чизро фикр кунед, ҳамин саволро барои худ диҳед, баъд ҳамон суханҳои худро агар ки ҷоиз донистед ба духтур пешниҳод кунед. агар ки дар соати 2 шаб, 12 шаб ба шумо бениҳоят зарур омада бошад ки ба саволи худ ҷавоб бигиред, хубтараш мешавад ки ба ёрии таъҷилӣ занг занед. дар ёрии таъҷилӣ онҳо 24 соат дар тамос ҳастанд, метавонанд ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонанд. вазифаи ман 24 соат дар ватсап шишта ба саволҳои шумо ҷавоб гардондан нест. ватсап ин танҳо вақти холигии ман аст ки ман дар ҳамон вақт метавонам ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. вақте ки духтур дар соати 2 шаб ба саволи шумо ҷавоб нагардонд, ин маънои онро надорад ки духтур пулпараст аст. ин маънои онро дорад ки духтур одами зинда аст, шахсият аст. монда мешавад, шояд хоб бошад, шояд бемор бошад, шояд ягон кори дигар кати машғул бошад. шумо ки бекоред, саволи шумо 12 шаб ба фикратон меояд, ин маънои онро надорад ки дигарон низ бекорану бояд чунан ба саволи шумо ҷавоб диҳанд. умедворам ки ҳамон хоҳарони азизи мо ки дили сиёҳ доранд, дуо кардан нисбати оила, фарзанд, ҳамон шахсиятро дӯст медоранд, навори моро тамошо карда истоданд ва ин дафъа вақте ки ба назди дигар духтур муроҷиат мекунанд, камакак фикр карда баъд сухан меронанд. ба фикрам ки бениҳоят сухан бисёр шуд. акнун навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. тонки эндометри ё ин ки эндометрии тунук, ин ҳолат мебошад, ин беморӣ нест. ин ҳолате ки пас аз ягон беморӣ дар организми зан пайдо мешавад ё ин ки оқибати ягон беморӣ. дар аввал вақте ки дар зан тонки эндометри дида мешавад, яъне эндометрии тунук дида мешавад, зан ягон хел наметавонад ки вайро ҳис кунад, яъне бисёри вақтҳо бенишона мегузарад ва баъдан зан мушоҳида мекунад ки бенамозияш бениҳоят кам шудааст. масалан як рӯз бенамозияш нақс мебиёяд ва дигар рӯзҳо бениҳоят кам мешавад. задержка дида мешавад ва зан чӣ қадар кӯшиш кунад ки ҳомиладор шавад, ҳомиладор шуда наметавонад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки бояд ки шумо аз ташхиси ултрасадо гузаред, муайян кунед ки дар шумо тонки эндометри дида мешавад ё ин ки не. аз чӣ сабаб дар зан тонки эндометри дида мешавад? чӣ хеле ки дар аввал гуфтам, ин оқибати ягон беморӣ аст ва худаш чун беморӣ қабул намешавад. метавонад аз ҳисоби нодуруст кор кардани гормонҳо тонки эндометри дида шавад, хусусан нодуруст кор кардани прогестерон, эстроген. чӣ хеле ки шумо медонед, прогестерон дар организми зан муқаррарӣ бошад, эндометри низ нақс ғафс мешавад. агар прогестерон ки кам ки шуд, эндометри низ тунук мешавад. ҳангоме ки зан исқоти ҳамл яъне аборт атсос кардааст, метавонад агар ки ҳамон аборт атсосро нақс накарда бошанд, метавонад ки эндометри тунук шавад, яъне дар ин ҳолат низ кори нодурусти гормонҳо дида мешавад баъди аборт кардан, атсос кардан. вақте ки зан муддати дуру дароз спираль мондагӣ буд, дар ҷои спираль метавонад ки спайки пайдо шавад. вақте ки спайки пайдо ки шуд, намемонад ки эндометри ғафс шавад ва дар баъзе ҳолатҳо воспалителин процесс яъне илтиҳоб низ намегузорад ки эндометри ғафс шавад ва дар ҳамон ҳолатҳо тонки эндометри дида мешавад.
чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, вақте ки тонки эндометр дида мешавад, зан наметавонад ки ҳомиладор шавад, ё ин ки дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ҳомиладор шавад ва кӯдаки вай афтад, яъне нағз инкишоф наёбад. барои чӣ чунин ҳолат дида мешавад? вақте ки тухмҳуҷайраи зан бордор мешавад, яъне ҷанин пайдо мешавад, барои оне ки дар бачадон истад ё ин ки часпад, барои вай эндометри дар кор аст. Эндометрии ғафз яъне ҷойгоҳ дар кор аст, ки дар ҳамон ҷойгоҳ ҳуҷайраи бордоршуда омада истад дар бачадон. ва ҳангоме ки эндометри тунук аст, яъне ҳамон ҷойгоҳ нест, ҳуҷайраи бордоршуда наметавонад ки дар ягон ҷои бачадон рафта истад. аз ҳамин сабаб ҳар дафъае ки бордор кишуд меафтад. дар бисёр ҳолатҳо зан ҳатто ҳис намекунад ки ҳомиладор аст, чунки ҳангоми бенамозие ки мешавад, ҳамон ҳуҷайраи бордоршуда меафтад, монанди бенамозӣ. чӣ хеле ки аз наворҳои пештараи мо шумо медонед, эндометри ин қабати дохилии бачадон мебошад ва аз якум рӯзи бенамозӣ сар карда эндометри оҳиста оҳиста ҳар рӯз зиёд шудан мегирад ва дар вақти овулясия аз 8 то 12 миллиметрро ташкил медиҳад ва дар охири цикли занона метавонад ки то 16 миллиметр ғафз шавад. вақте ки ҳомиладорӣ ба вуҷуд наомад, ҳамон эндометри қабати дохилӣ канда мешаваду зан бенамоз мешавад. ва дар ҳоле ки эндометри тунук аст, ҳуҷайраи бордоршуда наметавонад ки дар бачадон истад ва зан наметавонад ки нағз бенамоз шавад, яъне ҳамон ғафзии муқаррарие ки барои бенамоз шудан ё ин ки барои ҳомиладор шудан дар кор аст, ҳамон ки нест, ҳамин ҳолатҳо дида мешавад. чӣ тавр тонки эндометриро муайян кардан мумкин аст? дар аввал шумо бояд ки аз ташхиси ултрасадо яъне УЗИ гузаред. хубтараш мешавад ки УЗИро дар 6-ум рӯзи бенамозӣ ва 12-ум рӯзи бенамозӣ кунед. дар 6-ум рӯзи бенамозӣ бояд ки эндометрии шумо аллакай 5-6 миллиметр бошад. дар 12-ум 13-ум рӯзи бенамозӣ бошад, эндометри бояд ки аз 8 миллиметр боло то 12-13 миллиметр бошад. вақте ки муайян карда шуд ки дар шумо тонки эндометри дида мешавад, яъне эндометри тунук дида мешавад, ба шумо тавсия медиҳанд гистероскопия ё ин ки гистеросальпингоскопия гузаред ва баъд аз он гармонҳои худро бисанҷед ки дар кадом ҳолат қарор доранд. гистероскопия сабаби тонки эндометриро муайян мекунад ва табобатро осонтар мегардонад. вақте ки шумо гармонҳои худро санҷидед, вақте ки дар шумо тонки эндометри аст, дар ин ҳолат бисёртар кам будани прогестерон дар организми зан дида мешавад. табобати тонки эндометри бошад чӣ гуна аст? агар рафту ҳангоми гузаштани гистероскопия ба шумо муайян карда шуд ки дар организми шумо, дар дохили бачадони шумо спайки мавҷуд аст, яъне сабаби тонки эндометрии шумо ин спайки аст. спайкиҳоро нест мекунанд, мегиранд ва метавонад ки организми шумо оҳиста оҳиста барқарор шавад ва эндометрии шумо кори муқаррарии худро давом диҳад. ё ин ки агар илтиҳоб, яъне воспалительный процесс дида шуд, шумо метавонед ки воспалительный процессро табобат кунед ва баъд аз он боз бисанҷед ки кане дар кадом ҳолат эндометри қарор дорад. инчунин ҳангоми поликистоз низ дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки эндометри тунук дида шавад. барои чӣ ҳангоми поликистоз чунин ҳолатҳо дида мешавад? чунки чӣ хеле ки медонед, барои ғафз шудани эндометри бисёртар прогестерон дар кор аст. ҳангоми поликистоз овулясия нест, овулясия ки нашуд, прогестерон низ нағз ҳосил намешавад. кори асосии прогестерон аз овулясия вобастагии калон дорад, чунки миқдори зиёди прогестерон дар давраи дуюми цикли ҳайзбинӣ ба вуҷуд меояд, ҳосил мешавад. яъне вақте ки овулясия шуд, жолтаи тела пайдо ки шуд, ҳамон давра ба прогестерон бениҳоят зиёд ҳосил шудан мегирад. табобаташ бошад чӣ гуна аст? чӣ хеле ки дар боло аллакай қайд кардам, агар ки спайки бошад дар организми зан, спайкиро нест мекунанд ё ин ки табобат мекунанд, воспаление бошад, воспалениеро. прогестерон ки кам ки бошад, ба зан тавсия дода мешавад дороҳои гормоналӣ ки дар таркибашон прогестерон дорад, ба онҳо дохил мешавад. утрожестан, дюфастон, прогинова. ин дороҳо ба организми зан имконият медиҳанд ки эндометриро бо усули дорugӣ ғафз кунанд ва барои ҳомиладорӣ тайёр кунанд. дар ин ҷо як чизро мехоҳам қайд кунам ки агар шумо фикр кунед ки танҳо бо гармонҳо метавонад ки эндометри ғафз шавад, ин фикр нодуруст аст, чунки ба ғайр аз истифодаи дороҳо, яъне дороҳои гормоналӣ, шумо бояд ки витаминҳо истифода баред ва бо варзиш машғул шавед. бо варзиш машғул шудан ин ҳатмӣ аст, чунки ҳангоми ба варзиш машғул шудан гардиши хун беҳтар мешавад. ҳангоме ки гардиши хун беҳтар ки шуд, ин мусоидат мекунад ки эндометрии шумо чӣ қадар бисёртар ҳосил шудан гирад. инчунин тарзи ҳаёти солимро низ фаромӯш намекунем, чунки истифодаи аз ҳад зиёд хӯрокҳое ки ба организми зан зарар доранд, инчунин метавонанд ки
ба кори нодурусти гормонҳо мусоидат кунанд, яъне сабаби кори нодурусти гормонҳо шуда метавонанд. аз ҳамин рӯ ба ғайр аз истифодаи гормонҳо, витаминҳо, ба варзиш машғул шудан, инчунин шумо бояд ки тарзи ҳаёти солим баред, хӯрокҳое истифода баред ки маҳз ба организми шумо фоидаи зиёд мерасонад. дар ин ҷо як савол ба миён меояд ки оё бо тонки эндометрий ҳомиладор шудан мумкин аст ё не? албатта бо тонки эндометрий ҳомиладор шудан мумкин аст, ба шарте ки ҳамаи қоидаҳое ки дар боло зикр шудаанд шумо риоя кунед ва дар вақти ҳомиладорӣ шумо бояд ки доимӣ истифодаи гормонҳоро фаромӯш насозед, чунки организми шумо ки нағз прогестерон ки ҳосил накард, шумо бояд ки онро аз берун ба организми худ дохил кунед, яъне бо истифодаи доруҳои гормоналӣ прогестерони худро зиёдтар кунед. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.